Салому алайкум, паспушкои азиз. Умедворам, ки хуби саломат ҳастед. Имрӯз тасмим гирифтам, ки ду сар наҷини беҳтарина пешкаши шумо кунем. Ини, бародаро, рақами якаш семилтан, моли қадбуланди фасон. Ин рақами якаш. Ина хуб тамошо кунед, харидорӣ кунед. Иншоалло, ки Худо мола ҳамин қамина. Хоҳиш менем аз шумо, ки лайки, подписаться фаромӯш накунед, дастгиримон кунед, то ки наворои бои хубу ҷолиба пешкаши шумо кунем. Ина тамошо кунед, бародаро. Фақат занг бизанед, харидорӣ кунед, успеть кунед, харидорӣ кунед. Мол беҳад моли фасонай, синашам сафеди хушрӯай, бародаро. Масъалаи аҳлишам ина, иншолло, ки аҳли хушрӯай. Ина пистуни саб, сафеди хушрӯ дора. Ина ҳама тарафа бинед, ина ҳамаша меқапем, беташвиш шоло, ягон чӣ надора. Аҳлидам аҳла, шох надора. Сентано шох надора, бародар, кал, ягон шох пох исусу нест. Ина рақами душам овардем. Ишам тамошо, ишам моли фасонай, чони пиёз ҳамишам. Иш ташкамаш сафедай, болош сиёҳ. Ҳамишам пистуни фасонак дора. Ина, бародарои аҳли ислом, ина дора ҳамаша. Пистуншам тамошо кунед, пистунша хушрӯ дора ҳамиша. Ина, бародаро, фақат успеть кунед, харидор кунед. Моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар. Рақамҳо бошанд 008 22 50 21. Ватсапам дар ин номро ҳаст. Баъд моло бигем, ки доставкарам доранд, якҷоярам харидорӣ кам мешаванд, тоқа-тоқарам харидорӣ кам мешавад, бародаро. Не ки иншоалло, ки бовар дорам, касерам харидорӣ кунад, иншоалло, ки пушаймон намешавад. Моло молои фасонанд, хубанд. Ман гуфтам, ки масъалаи аҳлишам созад. Метавонед, ки занг бизанед, харидорӣ кунед. Иншоалло, ки ҳои бақувват, бақувват ҳамина хеле доранд. Тамошо кунед ҳама тарафҳо, бародаро. Касе наздикай ба мо биё, хуб ай пешам бина. Муомила бо хубам доранд, иншоалло, ки инсоф қатъи гап мезанем. Гуфтем, ку доставкарам доранд. Касе ки хоҳишмандай, харидорӣ мена. Худованд молу шава баракат биёвар, бародарон. Мегзанем ба нархи навошу. Нархи навошу мегем ҳозир, баъд бо як бургарам адреса мегем. Семелтанаш бошад 12 500 сомон, бародаро, муомилаи хуб дора, иншоалло. Бо чони пиёзша 11 000 мегем, ушам муомилаи хуб дора, иншоалло, ки баъд бо касе якҷоярам гира, и хелам баъд бо муомила менем. Нархҳои тоқа-тоқа шува гуфтем. Ҳам и тараф шума як борга тамошо кунед. Хоҳиш менем шумо, ки лайк, подписаться фаромӯш накунед, бародаро, ки морам барои пешрафти кормон бо наворои хуб, иншоалло, ба шумо пешкаш кунем. Дар охир чӣ гуфтем? Худо ҳофиз. Касе бурд, Худованд молу шава баракат биёвар, Парвардигор.